Идомаи гуфторҳои радиои фарҳанг. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. Маҳфили адабӣ ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Лоиқ Шералӣ. شنوندگان ارجمند یاد دارند که ما در گفتار پیشین به جای رسیدیم که اهرن دختر سوم قیصر را به زنی خواست. قیصر پاسخ داد که اهرن به سان میرین یکی کاری بکند، در کوه سقیلا اژدهایی هست که از او کشور همه ساله در بلاست، آن را بکشد، آنگاه دختر و گنجها خواهد داد. اهرن برای چاره‌جویی پیش میرین آمد. میرین به اهرن نامه‌ای داد تا به هیشوی ببرد. هیشوی از گشتاسب خواهش کرد که اژدها را بکشد. گشتاسب تا پیش کوه سقیلا رفت، اژدها را بدید. اژدها با دمش او را سوی خویش کشید. گشتاسب خنجر به دهان او نهاد. چون دندان اژدها به خنجر رسید، زهرش فرو ریخت و سوس شد. گشتاسب خنجر به سر اژدها زد، مغزش بر سنگ ریخت. گشتاسب نزدیک هیشوی و اهرن رسید و کشتن اژدها را خبر داد. هیشوی و اهرن به او هدیه ها دادند و گشتاسب سوی کتایون شتافت. خبر کشته شدن اژدها به قیصر رسید. قیصر بزرگان را پیش خواند و دخترش را به اهرن داد. سپس گشتاسب در میدان هنرنمایی کرد. قیصر چون هنرهای او را بدید، نام او را پرسید. گشتاسب گفت که همان گرگ زیانکار و اژدهای کوه سقیلا از خنجر من کشته شدند. اگر قیصر باور ندارد، از هیشوی بپرسد. قیصر از میرین و اهرن برآشفت و به دخترش کتایون گفت که از جفت خویش راز او را بجوید. سپس قیصر به الیاس نامه کرد و از او باج خواست و تأکید کرد که اگر باج ندهد، فرخزاد کشورش را چون کفی دست هموار خواهد کرد. اما الیاس از باج سر پیچید. قیصر فرخزاد را گفت که اگر تاو جنگ الیاس داری بگوی. گشتاسب گفت که حاضر است، اما از میرین و اهرن نباید یاد کرد، زیرا آنها در رزم دشمنی و اهریمنی میکنند. لشکر چون از مرز خزر بیاید، با یک پسر نگهبان من باش. به نیروی یزدان پیروزگر نه الیاس خواهد ماند نه سپاهش. روز دیگر چون آفتاب بردمید، از سوی خزر صدای نای رویین برخاست. Гуштасп ҳам лашкар ба ҳомун кашид. Илёс чун бару ёли ӯро бидид, савори наздикаш фиристод ки агар ганҷ хоҳӣ аз Илёс бигир. Гуштасп гуфт ки ин суханҳо аз андоза гузашт. Ту аввал ба дин доварӣ даст пеш кардӣ, акнун ҷои сухан нест, акнун ҷои овезиши корзор аст. Ва инак поёни достони Гуштаспро бишнавед. Гӯяндагон Беранги Кӯҳдоманӣ, Сорбон, Низом Қосим, Гулнисо Замонӣ ва Камина. رزم گشتاسب با الیاس و کشته شدن الیاس. چو خورشید از پرده آگاه شد، ز برج کمان بر سر گاه شد. ببد کشور روم چون سندروس، ز هر سو برآمد دم نای و کوس. چکاچاک برخاست از هر دو روی، ز خون شد همه رزمگه همچو جوی. بیامد سبک قیصر از میمنه، دو داماد را کرد پیش بنه. ابر میسره پور قیصر ثقیل، ابر میمنه قیصر و کوس و پیل. ز حاضه برآمد ز هر دو سپاه، تو گفتی برآویخت با شید ما. بجنبید گشتاسب از پیش صف، یکی باره زیر اژدهای به کف. چنین گفت الیاس با انجمن، که قیصر از آن باش خواهد ز من. که بر در چنین اژدها باشدش، از ایرا چنین رایها آیدش. چو گشتاسب الیاس را دید، گفت که اکنون هنرها نباید نهفت. برانگیختند اسب هر دو سوار، ابا نیزه و تیر جوشن گذار. چو از تیر الیاس بگشاد دست، که گشتاسب از آن خسته گردد نخست. بزد نیزه گشتاسب بر جوشنش، بخست آن زمان کارزاری تنش. بیفگندش از اسب بر سان مست، بیازید و بگرفت دستش به دست. ز پیش سواران کشانش ببرد، چو تنگ اندر آمد به قیصر سپرد. بیاورد لشکر به پیش سپاه، به کردار باد اندر آمد ز راه. از ایشان چه مایه بکشت و گرفت، جهانی بدو مانده اندر شگفت. چو رومی پس اندر هم آواز گشت، نگه کرد گشتاسب خود بازگشت. بر قیصر آمد سپه تاخته، به پیروزی و گردن افراخته. ز لشکر چو قیصر بدیدش برا، به شادی پذیره شدش با سپاه. سر و چشم آن نامور بوسه داد، جهان آفرین را همی کرد یاد. وزان جایگه بازگشتند شاد، سپهبد کلاه مهی برنهاد. همه روم با هدیه و با نثار، برفتند شادان بر شهریار. جهانی به آذین بیاراستند، می و رود و رامشگران خواستند. چنین است آیین گردنده دهر، کزو نوش یابی گهی گاه زهر. Боҷи Эрон хостани Қайсар аз Лӯҳросп. Бар ин низ бигзашт чанде сипеҳр, ба дил дар ҳаме дошт нанмуд чеҳр. Ба Гуштосп Қайсар чунин гуфту боз, ки эй номвар меҳтари сарфароз, барандеш бо ин сухан дар хирад, ки андеша аз ин сухан нагзарад. Ба Эрон фиристам фиристодае, ҷаҳондидаи пок озодае. Ба Лӯҳросп гӯяд ки ними ҷаҳон, ту дорӣ ба орому ганҷи меҳон. Агар боҷ бифристӣ аз марзи хеш, бубинӣ сари мояву арзи хеш. Вагарна сипоҳе фиристам зирум, ки аз нал пайдо набинӣ ту бум. Чунин гуфт Гуштосп кин рои туст, замона ба зери кафи пои туст. Яке номвар буд Қолус ном, хирадманд бо донишу рою ком. Бихонд он хирадмандро номдор, казе дар бирав то дари шаҳриёр. Бигӯяш ки гар боҷи Эрон диҳӣ, ба фармон гароиву гардан ниҳӣ. Ба Эрон бимонам ба ту тоҷу тахт, ҷаҳондор бошиву пирӯз бахт. Вагарна ҳамакнун сипоҳи гарон, ҳам аз Рум ваз дашти найзаварон. Нигаҳ кун ки бархезад аз дашт ғав, фаррухзоди пирӯзашон пешрав. Ҳама буматон пок вайрон кунам, куноми палангону шерон кунам. Фиристода омад ба кирдори бод, сараш пурхирад буду дил пурзидод. Чу омад ба наздики шоҳи бузург, бидид он дару боргоҳи сутург. Чу огоҳӣ омад ба солори бор, хиромон биёмад бари шаҳриёр. Ки пири ҷаҳондидае бар дар аст, ҳамоно фиристодаи Қайсар аст. Саворест бо ӯ басе найзадор, ҳаме бор ҷӯяд бари шаҳриёр. Чу бишнид биншаст бар тахти оҷ, ба сар барниҳод он дилорой тоҷ. Бузургони Эрон ҳама зери тахт, нишастанд шодондилу некбахт. Бифармуд то парда бардоштанд, фиристодаро шод бугзоштанд. Чу омад ба наздики тахташ фароз, бар ӯ офарин карду бурдаш намоз. Паёми гаронмоя Қайсар бидод, фиристода худ бо хирад буду дод. Ғамӣ шуд зи гуфтори ӯ шаҳриёр, барошуфт бо гардиши рӯзгор. Гаронмоя ҷое биёростанд, маю руду ромишгарон хостанд. Фиристод зарбафти густурданӣ, зи пӯшиданиҳову аз хӯрданӣ. Шаб омад ба андеша печон бихуфт, ту гуфтӣ ки бо дарду ғам буд ҷуфт. Чу хуршед бар тахти заррин нишаст, шаби тира рухро ба нохун бихаст. Бифармуд то рафт пешаш зарир, сухан гуфт ҳар гуна бо шоҳ дир. Ба шабгир Қолус ро пеш хонд, зи Қайсар фаровон суханҳо биронд. Зи бегона айвон бипардохтанд, фиристода ро пеш биншохтанд. Баду гуфт Луҳросп кай пурхирад, мабодо ки ҷон ҷуз хирад парварад. Бипурсам туро рост посух гузор, агар бихрадӣ коми кажжӣ махор. Набуд ин ҳунарҳо бару мандарун, буди Қайсар аз дасти шоҳон забун. Кунун ӯ ба ҳар кишваре божхоҳ, фиристоду хоҳад ҳаме тахту гоҳ. Чу Илёсро ку ба марзи Хазар, гаве буд бо фарру пархош хар. Бигирад бубандад ҳаме бо сипоҳ, бадин ном ҷустан ки бинмуд роҳ. Фиристода гуфт эй хирадманд шоҳ, ба марзи Хазар ман шудам божхоҳ. Ба пайғамбарӣ ранҷ бурдам басе, напурсид аз ин бора аз ман касе. Валекин маро шоҳ чандон навохт, ки гардан ба кажжӣ набояд фарохт. Саворе ба наздики ӯ омадаст, ки аз бешаҳо шер гирад ба даст. Ба мардум бихандад ҳаме рӯзи разм, ҳама ҷом хоҳад ба ҳангоми базм. Ба разму ба базму ба рӯзи шикор, ҷаҳонбин надидааст чун ӯ савор. Баду дод пурмоятар духтараш, ки буди гиромитар аз афсараш. Нишонӣ шудасту бару мандарун, ки нар аждаҳо шуд ба ҷангаш забун. Яке гурги дигар чу пиле ба дашт, ки Қайсар наёраст аз он сӯ гузашт. Биафканду дандони ӯро биканд, вазу кишвари Рум шуд бегазанд. Баду гуфт Луҳросп кай ростгӯй, киро монад он марди пархошҷӯй. Чунин дод посух ки боре нахуст, ба чеҳри зарир аст гӯйи дуруст. Ба болову дидору фарҳангу рой, зарири далер аст гӯйи ба ҷой. Чу бишнид Луҳросп букшод чеҳр, бадон марди румӣ бигустурд меҳр. Фаровон варо бадраву барда дод, зи даргоҳ баргашт пирӯзу шод. Баду гуфт акнун ба Қайсар бигӯй, ки ман бо сипоҳ омадам ҷангҷӯй. Бурдани Зарир пайғоми Луҳросп ба Қайсар. Пурандеша биншаст Луҳросп дер, бифармуд то пеши ӯ шуд Зарир. Бадӯ гуфт кин ҷуз бародарт нест, бадин чора биштобу эдар маист. Диранг оварӣ кор гардад табоҳ, маясою аспи дирангӣ махоҳ. Бубар тахту болову зарринакафш, ҳамон тоҷ бо Коваёнӣ дурафш. Ман ин подшоҳӣ мар ӯро диҳам, на зин бар сараш бар сипосе ниҳам. Ту зедар бирав то Ҳалаб чораҷӯй, сипаҳро ҷуз аз ҷанг чизе магӯй. Зарири сутуда ба Луҳросп гуфт, ки ин роз берун кунам аз нуҳуфт. Гар ӯй аст фармонбару меҳтар аст, варо ҳар ки меҳтар бувад кеҳтар аст. Бигуфт ин суханрову барсохт кор, гузида яке лашкари номдор. Набера бузургону озодагон, зи Ковусу Гударзи кашводагон. Зи тухми Зараспон ки буданд низ, чу Баҳроми Шеравжану Ревниз. Набера сарафроз Геви далер, Ҷаҳонгир Ширӯяву Ардашер. Ду шери гаронмоя Бежаннажод, ду гурди сарафрозу ду покзод. Ҳаме рафт ҳар меҳтаре бо ду асп, фурӯзон ба кирдори Озаргушасп. Наёсуд кас то ба марзи Ҳалаб, ҷаҳон шуд пур аз шӯри санҷу салаб. Дурафши Ҳумоюн барафрохтанд, саропардаву хаймаҳо сохтанд. Зарири сипаҳбад сипаҳро бимонд, ба Баҳроми гарданкашу худ биронд. Басони касе кӯ паёме барад, ва ё назди шоҳон хироме барад, аз он вижагон 5 танро бибурд, ки буданд бо мағзу ҳушёру гурд. Чу наздики даргоҳи Қайсар расид, зи даргоҳ солори бораш бидид. Ба кох андарун буд Қайсар дижам, хирадманд Гуштосп бо ӯ ба ҳам. Чу Қайсар шунид ин сухан бор дод, аз он омадан гашт Гуштосп шод. Зарир андар омад чу сарви баланд, нишаст аз бари тахт он арҷманд. Зи Қайсар бипурсиду пӯзиш гирифт, бар он румиён бар фурӯзиш гирифт. Бадӯ гуфт Қайсар Фаррухзод ро, напурсид надорӣ ба дил дод ро. Ба Қайсар чунин гуфт Фаррух Зарир, ки ин банда аз бандагӣ гашт сер. Гурезон биомад зи даргоҳи шоҳ, кунун ёфт аст андар ин пойгоҳ. Чу Гуштосп бишнид посух надод, ҳамоно биомадш Эрон ба ёд. Чу Қайсар шунид ин сухан зон ҷавон, пурандеша шуд марди равшанравон, ки шояд будан кин сухангӯ бигуфт, ба ҷуз ростӣ нест андар нуҳуфт. Ба Қайсар зи Луҳросп пайғом дод, ки гар додгар сар бупечад зи дод, нишастангаҳи ман بروم است بس، به ایران نمانیم بسیار کس. تو ز در برو گو بیارای جنگ، سخن چون شنیدی نباید درنگ. نه ایران خزر گشت و ایلیاس من، که سر برکشیدی تو زان انجمن. چنین داد پاسخ که من جنگ را، بیازم همه هر زمان چنگ را. تو اکنون فرستاده ای بازگرد، بسازیم ما نیز جای نبرد. ز قیصر چو بشنید فرخ زریر، غمی شد ز پاسخ نیاسود دیر. باز رفتن گشتاسب با زریر به ایران زمین و دادن لهراسب تخت ایران او را. چو برخاست قیصر به گشتاسب گفت که پاسخ چرا ماندی اندر نهفت. بدو گفت گشتاسب من پیش از این ببودم بر شاه ایران زمین. همه لشکر شاه و آن انجمن همه آگهند از هنرهای من. همان به که من سوی ایشان شوم، بگویم همی گفتها بشنوم. برآرم از ایشان همه کام تو، درفشان کنم در جهان نام تو. بدو گفت قیصر تو داناتری، بر این آرزوها تواناتری. چو بشنید گشتاسب گفتار اوی، نشست از بر باره راه جوی. بیامد به نزد برادر زریر، به سر افسر و بادپایی به زیر. چو لشکر بدیدند گشتاسب را، سرافرازتر پور لهراسب را. پیاده همه پیش او آمدند، پر از درد و پر آب رو آمدند. همه پاک بردند پیشش نماز، که کوتاه شد رنجهای دراز. همانگه بیامد به پیش زریر، پیاده ببود و شد از رنج سیر. گرامیش را تنگ در بر گرفت، چو بگشاد لب پرسش اندر گرفت. نشستند بر تخت با مهتران، بزرگان ایران و کنداوران. زریر خجسته به گشتاسب گفت که بادی همه ساله با تخت جفت. پدر پیر سر شد تو برنادلی، ز دیدار پیران چرا بگسلی؟ به پیری بر آن تخت بریان شده است، پرستنده پاک یزدان شده است. فرستاده نزدیک تو تاج و گنج، سزد گر نداری کنون تن به رنج. چنین گفت کایران سراسر تو راست، سر تخت با تخت و لشکر تو راست. ز گیتی یکی کنج ما را بس است، که تخت مهی را جز از ما کس است. برادر بیاورد پرمایه تاج، همان یاره و طوق با تخت عاج. چو گشتاسب تخت پدر دید، شاد نشست از برش تاج بر سر نهاد. همه سروران آفرین خواندند، ورا شهریار زمین خواندند. نبیر جهاندار کاووس کی، ز گودرزیان هر که بد نیک پی. چو بهرام و شهپور و چون ریو نیز، کسی کو سرافراز بودند نیز. سپهدارشان اردشیر دلیر، که بد پور بیژن گو شیرگیر. ببودند بر پای بسته کمر، هر آن کس که بودند پرخاشخر. چو گشتاسب دید آن دل و رای و کام، فرستاد نزدیک قیصر پیام. کز ایران همه کار تو بازگشت، سخنها ز اندازه اندر گذشت. همی چشم دارد زریر و سپاه، که آیی تو تنها بر این بزمگاه. همه سر به سر با تو پیمان کنیم، روانها به مهرت گروگان کنیم. گرت رنج ناید خرامی به دشت، که کار زمانه به کام تو گشت. Фиристода чун назди Қайсар расид, ба Қайсар бигуфт он чӣ диду шунид. Ҳамонгаҳ нишаст аз бари бодпой, чу боди хазон андар омад зи ҷой. Ҳамӣ ронд то назди эшон расид ва назди далерони Эрон расид. Чу Гуштосп ро дид бар тахти оҷ, ниҳода ба сар бар зи пирӯза тоҷ. Биомад варо танг дар бар гирифт, суханҳои дирина андар гирифт. Бидонист Қайсар ки Гуштосп ӯст, фурӯзандаи тахти Лӯҳросп ӯст. Фаровонш бистуду бурдаш намоз, ваз он ҷо сӯи тахт рафтанд боз. Ваз он кардаи хеш пӯзиш гирифт, бупечид аз ин рӯзгори шигифт. Пазируфт гуфтори ӯ шаҳриёр, ҳамон гаҳ гирифташ сар андар канор. Бадӯ гуфт чун тира гардад ҳаво, фурӯзидани шамъ бошад раво. Бари мо фиристон ки моро гузид, ки ӯ дарду ранҷи фаровон кашид. Бишуд Қайсару ранҷу ташвир бурд, басе низ бар хӯи бад баршумурд. Ба сӯи Катоюн фиристод ганҷ, яке афсари сурху ёқут панҷ. Ғулому парастори румӣ ҳазор, яке тавқи пургавҳари шоҳвор. Зи дибои румӣ шутурвор панҷ, яке файласуфи нигаҳбони ганҷ. Фиристода наздики Гуштосп бурд, якояк ба ганҷури ӯ баршумурд. Силеҳу дирам дод лашкаршро, ҳамон номдорони кишваршро. Ҳар он кас ки буд ӯ зи тухми бузург, вагар тиғзан номдори сутург, якояк саронро ҳама ҳадя дод, дари ганҷҳоро ҳама баркушод. Або ин басе офарин густарид, бар он ку замону замин офарид. Катоюн чу омад ба наздики шоҳ, ғави табл бархост аз боргоҳ. Сипаҳ сӯи Эрон барафтан гирифт, ҳаво гарди аспон нуҳуфтан гирифт. Чу Қайсар ду манзил биомад ба роҳ, инони таковар бупечид шоҳ. Ба савганд аз он марз баргошташ, ба хоҳиш сӯи Рум бигзошташ. Баду гуфт то зиндаам боҷи Рум, нахоҳам ки шодам бадон марзу бум. Ҳамӣ ронд то сӯи Эрон расид, ба наздики шоҳи далирон расид. Чу Лӯҳросп бишнид комад Зарир, бародарш Гуштосп он наррашир, пазира шудаш бо ҳама меҳтарон, бузургони Эрону кундоварон. Фуруд омад аз асп Гуштосп зуд, бар ӯ офарин карду шодӣ намуд. Чу дидаш писарро ба бар дар гирифт, зи ҷабри фалак даст бар сар гирифт. Зи раҳ чун ба айвони шоҳӣ шуданд, чу хуршид дар бурҷи моҳӣ шуданд. Баду гуфт Лӯҳросп аз ман мабин, чунин буд ройи ҷаҳонофарин. Набишта чунин буд магар бар сарат, ки пардахт монад зи ту кишварат. Бибӯсид тоҷаш ба сар барниҳод, ҳаме офарин карду зӯ гашт шод. Баду гуфт Гуштосп кай шаҳриёр, мабинод бе ту маро рӯзгор. Туи шаҳриёру манат кеҳтарам, сари бахти душман ҳаме биспарам. Ҳама нек бодо саранҷоми ту, мабодо ки бошем бе номи ту. Ки гетӣ намонад ҳаме бар касе, чу монад ба тан ранҷ ёбад басӣ. Чунин аст кайҳони нопойдор, дар ӯ тухми бад то тавонӣ макор. Яке рӯз мард орзуманди нон, дигар рӯз бар кишвари марзбон. Ҳамӣ хоҳам аз додгар як худой, ки чандон бимонам ба гетӣ ба ҷой, ки ин номаи шаҳриёрони пеш бипайвандам аз хуб гуфтори хеш. Аз он пас тани номвар хок рост, сухангӯй ҷон маъдани пок рост. Thank you. Шумо маҳфили адабиро ба истиқболи ҷашни ҳазораи Шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед. Анҷоми гуфтори адабӣ.